Се. Мардими Телеграм зиндаву сарбаланд бошед. Дар номи ҳама ҷон, нигоҳ кунед, рӯзи 17 числа ҳамат биёин инами Кохи Суруш. Любой тат, хоту дар Москваи, хоту дар Тоҷикистон, брат. Нафарое ки дар Тоҷикистонем, биёин, нафарое ки дар Москваен, метавонед кадом нафареро ки ҳами худи шумо доверия мекунед, ҳамонро равон кунед, биёяд, дар бозӣ иштирок кунад, инҷа бишина, тамошо кунад. 107 20 донаи дигар телефон дар ин байни нафарое ки инҷа меоянд, тамошо мекунанд, подарка мешаванд. Баъдан нигоҳ кунед, рӯзи 17 числа соати 16:00 финали бозӣ дар анами Кохи Суруш, брат. Бидро, газават ки ҳозир бидро, билет бигӣ. Шоҳҷоизара нигоҳ, мошини 100 000 доллара, мошини андак-мандак нест, брат. Натури ҳам мошини гизалай, мошини зура, мошини арзанда. Мезанӣ, мошин мегирӣ. 950 000 сомон нарха. Ана ин рақами 372, Ватсап, Душанбести Алиф. Нигоҳ кунед, нархи билет 30 сомон, чорта биги, 100 сомон, брат. Э бача, ҳозир пака дори, риск ҷамъ ка, ҷамъ ка, як бор риск биза, ҷамъ ка. Э бача, ба 30 сомон соҳиби яке ҳам бахтат баландӣ мекунад. Мезанӣ, амалак меган, ҳами кирм дар дури санг ризқша ёфтай. Наход ҳами як риск накунӣ ки назани, ҳами рӯз насиби ту набоша. Мезанӣ, соҳиби ҳамин ҷемси мешавӣ. Амардак 950 000 сомон дар зиндагит плюс меояд. И хуб нестай? Хоту бизнесмени, хоту камбағале. Худо нигаҳбонат.